салом бинандагони хабар тиҷӣ, инак як хабари муҳиме ки ман доштам ба шумо имрӯз мегӯям, ки ва хеле барои муҳоҷирони мо ва дигар муҳоҷиронам гӯям мешавад. Ҳама ба ҳамаи муҳоҷироне ки Россия кор мекунад, ин хушхабар аст, ки патент яккаву ягона мешавад. дигар шумо намеравед Московская област дигар патент кунед, ё Москва бед дигар патент. Якта патент дар тамоми Россия ба кор бурда мешавад. яъне шумо метавонед дар Москва кардед патент, тамом ҳамин патент то охири ки шумо ҳамиҷа ҳастед метавонед дар любой субъекти Россия, дар кадом шаҳре ки набошад, метавонед инро кор фармед. яъне метавонед дар любой шаҳри Россия равед кор кунед ва ҳеҷ ки дар шумо ҳеҷ чиз намегӯяд. Патент аз 2021 ҳоли адобрид кардаистанд. яке адобрид шуд 2021, ин то 2030 сола ин патент вуҷуд доштанаш дар худи Россия, дар ҳудуди Россия ва дар дасти муҳоҷироне ки аз тамоми ҳамин давлатҳо меоянд, аз Средни Азияву аз дигар ва ҳама метавонед ҳамагӣ шумо бинед, ки вақташ патент бояд мекардид дар дигар шаҳрро ва двайной севайной пул месупурдед. ҳоло не, ҳоло як патента мегиред, вале ҳар моҳ бояд шумо супуред, бо ҳамон пул мешавад 5000 ё ки намедонам чанд сум мекунанд. барои ҳамин дӯстони азиз, шумо фикри шумо чи аст, ки агар РВП кунед шояд хубтар мешавад, чем платит кардан каждый месяц 5000. яъне патент нағз шуд, ки ҳоло меравед дар миграционный СФМС тайёр мешавад. дар любой субъекти Россия шумо метавонед тайёр кунед вай патентро и кати ҳамон патент гардед. ягон савол дошта бошед, дар комментария ҳатман нависед, ҷавоб хоҳем дод.